салому алайкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. Дар навбори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сум мебошад. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. Як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 53 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сувии дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дорухонаи шифофармо доруҳои табииро ба шумо пешниҳод мекунад. эпимедиония паста барои боқувват кардани мардонагии бадан, шахсоне ки бефарзанданд, баланд бардоштани фоизи сперма, хунукгирифтагӣ, поваракашӣ ва ҳамчунин барои ҳавсаларо баланд кардан, мази ҳанзал барои дарди миён, даст, по, ревматизм, равғани хелба барои хунукгирифтагии гурда, пешобдон, простатит, сангунамаки гурда, самёнванд барои иштиёҳ ва бузбала шудан. инҳо сабаб худо шифофармо ҳамаро рози шумо. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, колхози Россия. 3 сотиқ замин бо кирпич 1 этажаш бардоштагӣ тайёр мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 95 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сувии дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. чӣ гунае ки мебинед, фундаменти гирди ҳавлӣ рехтагӣ тайёр мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 112 микрорайон, дар пеши қуртобхонаи олим. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 30 метр квадрат мебошад. доми 10 этажа мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сувии дуюмӣ ҳаст, отоплениёш 100% кор мекунанд, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Исмоили Сомонӣ. як хонага квартира дар 9 этаж қарор дорад, 55 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 285 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сувии дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак бародарони азиз, чӣ гунае ки хоҳиш карда будем хона аз ҷигари Ҳисор. ина хонаи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар ҷигари Ҳисор. духонага квартира дар 8 этаж қарор дорад, 63 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сувии дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. лифт дорад, лифташ 100% кор мекунанд, харидори аниқ бошад. рақамҳоша дар рӯи экран мемонем. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷергатол, дар назди бозор. 13 сотиқ замини дари ҳавлигӣ дорад ва боз 10 сотиқ замини алоҳида барои кишти кор дорад. 4 дар хона бо верандаш, баня, ҳоҷатхона, аловхона, ремонти миёна мебошад ва боз фундаменти баняи замонавии рехтагӣ тайёр мебошад. об свет ҳастак, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. нархаш бошад бо маслиҳат, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, Мирзо Турсунзода, дар назди гаӣ мебошад. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 38 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад.
об све доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саат фоизай. Квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. Занг занед дар соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Якхонага квартира дар 12 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 105 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саат фоизай. Квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. Занг занед дар соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона алишам мешавад бо мошини Зефира ё ки Opel Astra-G. харидор бошед, марҳамат занг занед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. Инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, 10 микрорайон. Духонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 149 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет ҳастак, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саат фоизай. квартира ремонти нави замонавӣ дорад, харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед дар соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, рӯбарӯи магазини Баҳор. Духонага квартира дар 7 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 138 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саат фоизай. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед дар соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар назди варзишгоҳи марказӣ. якхонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саат фоизай. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед дар соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад.